салом бинандагони меҳрубон ва хуш омадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо ки ҳамарӯза дар ҳамин вақт пешкаши шумо мешавад. имрӯз 5 май аз роҳҳои баставу валангор ва заминҳои зери об монда дар натиҷаи борону селҳои дирӯза мегӯем. русия оташбаси серӯза эълон кард то мардуми мулкӣ аз корхонаи Азовсталь ба ҷойҳои амн интиқол дода шаванд. як муҷири туҷи кӯдаки хурдсолро аз марг наҷот додааст. вакилони думаи давлатӣ пешниҳод доранд ки нос ба рӯйхати маводи мухаддир ворид шавад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба он шаҳрвандоне ки дар ин рӯзҳо азми сафар доранд ҳушдор медиҳад ки вазъи ҳавои ҷумҳурӣ ҳафтаи равон ногувор хоҳад буд. аз дирӯз ба ин тараф дар манотиқи гуногуни тоҷикистон офатҳои табиӣ бедодгарӣ доранд. аз ҷумла бар асари фаромадани сел роҳи душанбе хоруқ баста шуд. корбарони радиои озодӣ бо фиристодани навор мегӯянд сел роҳи байни ноҳияи ҷайҳун ва панҷро ҳам вайрон кардааст. дар вилояти хатлон тасмим шудааст ки барои пешгирӣ аз оқибатҳои ногувори офатҳои табиӣ навбатдории шабонарӯзӣ ва то 10 май ситод таъсис дода шавад. тибқи иттилои расмӣ танҳо дар соли гузашта дар 52 фалокати табиӣ 42 нафар қурбон шуданд ва кишвар аз ҳисоби ҳодисаҳои табиӣ беш аз 140 миллион сомонӣ зарар дидааст. русия эълон кард ки сар аз имрӯз оташбаси серӯза ҷорӣ мекунад то мардуми мулкӣ аз корхонаи тавлиди пӯлоди шаҳри Мариуполи Украина Азовсталь ба ҷойҳои амн интиқол дода шаванд. як рӯз пеш низомиёни Украина гуфта буданд ки дар Мариупол Русия ҳамлаи васеъмиқёс пиёда кард. то кунун беш аз 300 фарди мулкӣ аз гӯшаҳои мухталифи Мариупол берун кашида шуданд. дар ҳамин ҳол Денис Прокопенко, яке аз фармондеҳони воҳиди низомии Азов ки дар дохили корхонаи пӯлод банд монданд, исрор меварзад ки онҳо ҳеҷ гоҳ таслим нахоҳанд шуд. рӯзи 4 май дар шаҳри Ереван бархурди эътирозгарони арманӣ бо пулис идома дошт. ҷамъомадагон аз тарзи пешбурди музокирот бо Озарбойҷон қаноатманд набуда истеъфои сарвазири Арманистон Никол Пашинянро талаб доранд. мухолифини ҳукумати сарвазири Пашинян бар ин фикранд ки моҳи гузашта дар музокироти Қарабоғи кӯҳӣ Арманистон ба Озарбойҷон гузашт кардааст. дирӯз вазъият ба виҷа дар назди бинои парламенти Арманистон муташанниҷ буд. эътирозгарон кӯшиш карданд сангари нирӯҳои ҳифзии ҳуқуқу тартиботро рахна кунанд. дар натиҷа даҳҳо тан аз эътирозгарон буздор шуд. дирӯз ҳамчунон як гурӯҳи бузурги ронандагони мошинҳои боркаш дар пули марказии шаҳри Ереван таваққуф намуда иддао карданд ки мошинҳояшон вайрон шудааст. эътирозгарон 1 май эълон карда буданд ки муборизаи онҳо ба марҳилаи ҳалкунанда расидааст ва онҳо ҳафтаи равон маъракаи густурдаи нофармонӣ ва саркашии дастаҷамъиро раҳандозӣ хоҳанд кард. бармегардем ба тоҷикистон. чандин нафар аз намояндагони касбу кори гуногун дар тоҷикистон мегӯянд дигарандешии онҳо боиси он шудааст ки ба рӯйхати сиёҳи мақомот афтода аз имкони фаъолият дар кишвар маҳрум гардиданд. ба гуфтаи баъзе аз ҳомиёни ҳуқуқи башар, имкони пайдо накардани ҷойи кор танҳо яке аз усулҳои таъсиррасонӣ ва дар асл аз кишвар берун андохтани он нафароне аст ки ба худ ҳар гуна интиқод ё мухолифат бо сиёсати душанбеи расмиро иҷоза медиҳанд. дар ин бора дар барномаи ахбори озодӣ матлаб хоҳем дошт ва мебинем ки интиқод аз кори ҳукумат ба қаҳрамонҳои ин гузориш чӣ мушкилотеро пеш овардааст. имрӯз дигар бора ба қазияи Амриддин Аловатшоев, сокини вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бармегардем. тавре маълум мешавад, дар баробари он ки Аловатшоев ба 18 соли зиндон маҳкум шуд, ба гуфтаи наздикон манзили навбунёди ӯро дар ноҳияи Роштқалъа вайрон карданд. пайвандонаш дар суҳбат бо радиои озодӣ нақл карданд ки Аловатшоев баъди шунидани ҳукмаш дар додгоҳ дар ҳолати шок афтодааст. ҷузъиёти дигарро баъди 3 соат мунтазир бошед. дар русия мехоҳанд носро ба рӯйхати маводи мухаддир ворид кунанд. вакили думаи давлатии палатаи поёнии парламенти русия Султон Ҳамзаев ба вазири корҳои дохилӣ Владимир Колокольцев барои ба феҳристи маводи мухаддири русия ворид кардани нос нома ирсол кардааст. нос дар кишварҳои Осиёи Марказӣ, Афғонистон ва бархе дигар давлатҳои Шарқ харидори зиёд дорад, вале ин нави тамоку солҳои охир тавассути муҳоҷирон дар байни як қисми ҷавонон дар Русия низ паҳн шудааст. дар тоҷикистон ҳам садҳо ҳазор нафар ин нави тамокуро истеъмол мекунанд ки дорои барангезандаҳои бемории роҳҳои нафас ва саратон мебошад.
یک مهاجر توجیک کودک 3 ساله را که از تیره‌زای آشیانه ششم به پایان سرازیر شد از مرگ نجات داده است. حادثه روز 2 می در ولایت مسکو رخ داد. به نقل شاهدان شام آن روز در فاصله همگی چند دقیقه 2 کودک خردسال که برادران بودند و بی‌نظارت ماندند از تیره‌زای بلند آشیانه به زمین افتیدند. یکی از آنها را مهاجر توجیک توانست با دستانش بدارد. شاهدان میگویند هر 2 کودک زنده مانده جراحت وزنی نبرداشتند. این بار اول نیست که مهاجران توجیک در نجات کودکان و نورسان در روسیه حتی بر عوض جان خودشان از مرگ نجات می‌دهند. ورزشگران توجیک در مسابقه قهرمانی بوکس جهان میان زنان که روزهای 6 تا 21 می در شهر استانبول ترکیه با اشتراک بیش از 400 مجزن و 93 کشور برگزار می شود شرکت می ورزند. به اطلاع فدراسیون بوکس تاجیکستان به هیئت دسته منتخب کشور 4 ورزشگر داخلند. ضمناً یگانه مدال تاجیکستان را در مسابقه قهرمانی بوکس جهان میان زنان مفزونه چوری و سال 2012 در چین به دست آورده است. دوستان مهربان، حالا نگاه می‌اندازیم به قرب اسعار خارجی در تاجیکستان. طبق نشانداد بانک ملی امروز 5 می نیز 1000 روبل 160 سومانی است. $1 12 سومانی و 49 درم و 1 یورو 13 سومانی و 17 درم میباشد. بینندگان عزیز، یادتان نرود ساعت 16 به وقت دوشنبه و 14 به وقت مسکو فرصت نشر اخبار آزادی است. من شما را به تماشای برنامه دعوت میکنم. تا آن دم روزی با قرار داشته باشید.